Ассаламу алайкум ва рахматуллохи ва баракату. Бародаро созен хубен саломатияту чхел. Ҳамин бачаҳо бисёраш хоҳиш кардан ки як боридгоҳ управлени задни коша ай сар видео кунад. Баъд чхел кошат ай тарафи дасти рост ай тарафи дасти чап гузаронем барои удобно шавад мода кандан. Мисол ҳамин хел. Боз иншоаллоҳ ҳамаша бо каротки ясна мефаҳмонам. Чикор мекунем бародаро? Газа бародаро камтар ами 10 боло мекунем ки барои трактора зур наёя. Мисол дар кандани чи дар мални газ дар кор нестад кор кардан. Ҳар де лапора мефрорем. Ина фровардем. Вақте фровардем ҳозир ина бародаро нигоҳ кунед. Ҳамин хел истодед. Ричаки дар тарафи дасти чап, ричаки тарафи дасти чап нигоҳ кунед ки тарафи дасти ростш мекунӣ. Коша ҳуйка эстааст. Нигоҳ доред? Ина ҳамин қадар як рол тарафи дасти рост значит коша ҳуй мекунӣ, тарафи дасти ростов мехад. Сини пеш ҳамира сини пеш кардан мехамбонад коша полни. Дидесед? Нигоҳ кунед. Сини худо мекунам мебардорад. Тарафи пеш мекуниш мехамбонаш. Тарафи дасти чап коша маҳкам кайсаст. Дидед бародаро? Тарафи дасти чап уже коша маҳкам мекунад. Тарафи дасти рост коша ҳуй мекунад. Ака нигоҳ кунед бародаро. Ричаки тарафи дасти рост. Ричаки тарафи дасти рост ҳамира сини пеш мекунӣ. Ай мобай нигоҳ кунед, коша уже ҳуй мекунад. аҳамият додед? Аз сини худат мекуниш миёя маҳкам мекунад коша. Сини пеш ҳуй мекунад. ричаки тарафи дасти рост карданда коша ҳуй мекунад. Дидед бародаро? Тарафи дасти чап нигоҳ кунед. коша маҳкам мекунад. сини худат аймобайн миёра мерасонад да танаи стрела. бози бародаро бо як чизи дигара нишон метиҳам. барое ки ҳамин кошат полни бози тарафи дасти рост дай барои да и тараф гузарондан чикор канад дар кор. Хай имрӯз ай кор омадем трактор камтар ҷазира ҳеҷ кор намекунем иншоаллоҳ. чикор мекунем? ричака полни ҳамин коша сини исн мекунем. Не ки лапора илтимос бародаро ай хотиртон нарава фроред вақти коша сини исн мекунем. ҳамин хел кардем полни коша. нигоҳ кунед бародаро. ай иша ира ҳуй мекунӣ. сини пеш мекунӣ. ай уҷа нигоҳ кунед уже ҳуй шид. коша ҳуй мекунед. ҳамин хел тарафи дасти рост мекунед ҳуй мекунед. уже коша збор мехамбонед. ҳамия сини тарафи пеш мекунед. кошу збор мехамбад. дидед бародаро? ҳамуҷа дамонди ҳамин ричаки тарафи дасти чапта камтар сини пеш мекунӣ ки аи боло бихамбона. якм пеш аи чӣ кор кан дар кор? дар ҷисибиёни ҳаста кнопка. нигоҳ кунед блокировкаша ҳуй мекунад. тарафи нигоҳ кунед пеш мекунӣ уже меҷихиш кнопкара сирх гирён мешавад. дидед? уже гидравлик ҳуй карда блокировкара уже метавонӣ ки коша исм бизгаронӣ. вақте ки исм мондиш камтар ҷиқидаш мегирӣ ки аиҷа халасой шавад. нигоҳ кунед бародаро,
ҳами ричака сини пеш ки мекунам нигоҳ ка аҷа бардошта мешава нигоҳ кунед дидед нигоҳ кунед вазир дидед ҳами хел нигоҳ мекунӣ ки дар танаи ҳаму рам ва бори ҳами кош бишина агар камтар биҷиқаша намеояд исон меояд қин меояд нигоҳ кунед ҳам хел халасой ҳам хел ки мондед нигоҳ кунед бародар ва як дастон ҳами ричаки тарафи дасти чапа меқабед оҳиста оҳиста ини ҳамуро талқат кардан оҳиста оҳиста меҷиқед ки бардораша ами танаи рам бардора камтар коша ки худаш лиқша ҳаму сарава нигоҳ камтар бардоштагием боз нигоҳ кунед ҳам хел камтар бардоштагием аки тарафи дасти рост ричака тарафи дасти рост ричака камтар сини пеш мекунӣ дидед нигоҳ кунед бародаро нигоҳ кунед ҳамира нигоҳ кунед уже омадеса дидед ричака ай мубайн фақат тела мекунӣ гуфтесам ку ин ричак полни збор коша ҳуҷ мекуна збор полни сини худат мекунӣ сини пеш мекуниша сини пеш мемониш збор мехамбона коша вақте хамбон камтар меҷихиш ки ҳами танаи рамда камтар халастой шавад ҳами кош халастой кишид тарафи дасти рост ричака сини пеш мекунӣ нигоҳ сини пеш мекунам чӣ хел мешавад озир нигоҳ ки лиқшидесас омадесас кош нигоҳ кунед бародаро ози як камтар дига меҷихӣ ки бо бардораш камтар бардошташ бо ҳами хела нигоҳ кунед ягон ҷой қинӣ надорад бародаро вақте ки мегӯем ки тамом уже ина мисол дамобайн монам канам вақте дамобайн мегӯем монем канем медонед бародаро чӣ кор кунед ҳами коша ҳами хелас нигоҳ кунед полни маҳкам мекунед полни маҳкам мекунед коша полни мебардоред бардоштед ҳамира меоред дар танаи ҳамиҷа дар танаи стрела камтар меҷиқед баъд кнопкара иҷа мекушед барое ки ҳамо масла уже ва давлени равад дар ҳамо ҷои блокировкае ки сахт мекунад ҳамуҷа дар равад баъд ира ки кишти уже метавонӣ ки ҳами мобайн дамони кани мисол ягон транше мекани ҳами хел канда рафтан мегирӣ вақте кандед буд карден бародаро бо ҳами хел коша мисол мегӯй ки ҳами стрела полни бо аисм бизгаронӣ ҳами хел ҳами тарафта мемонӣ вақте ки монди баъди кнопкара биҷиқем бародаро коша мемонӣ ҳами кнопкара меҷиқи ҳами хел уже сирх нигоҳ ки гирён шид ки значит ҳуяй уже метавонӣ ки уже исинаш биёред ҳами хел бо бародаро камтар мебардориш аяму танаи рам нигоҳ кунед барои нигоҳ ки дар халастой уже шиштагия агар аҳмиятиам таш уже камтар зазор дорад уже мефаҳмед ки ҳами дар халастой шиштагия баъд ричаки тарафи дасти роста сини пеш мекунӣ уже нигоҳ ки телакаисас коша дидед ягон ҷои қинӣ бародаро надорад ягон ҷои қинӣ надорад ягон чиза нотарсида кардан гиред иншоаллоҳ боварӣ дорам ки ягон фоидааш расид худованд нигаҳдорту боша дар паноҳи аллоҳ